давоми чанд рӯзи охир нархи помидор дар бозори марказии панҷшанбе аз 2-3 сомонӣ то ба 5 сомонӣ боло рафт. Дар моҳи ҷорӣ помидор аввалин сабзавотест ки то рафт қимат шуда истодааст. Ҳамагӣ чанд муддат қабл аз дигар минтақаҳои Тоҷикистон ва берун аз он ба бозорҳои вилоят ворид мешуд. Ин раванд боиси мӯътадили нархи помидор гашта буд. Азизҷон Абдуллоев 7 сол мешавад ба фурӯши помидор машғул аст. Ӯ мегӯяд ки якбора болоравии нархи помидорро фурӯшанда аз кам ворид шудани он медонад. Hozir unji omdo. Qatag'an bud ado shud unji omdo. Arzontar shud yakun nihoyat har sola yakun bod esnash arzon meshadi xudoxa. Sifatash zo'rtar kun pomidore ham bir. Чанд сом? این hozir 5 som furoxtim. Sonra 4 somoni chay va این qatag'an turishtar, muloyimtar. Nihoyat این naqstar. ба андешаи фурӯшандаи бозори марказии панҷшанбе Азизҷон Абдуллоев нарх дар ҳамон ҳолат поён мешавад агар аз берун маҳсулот ворид гардад. ба гумони вай шояд давоми 2 ҳафтаи минбаъда нархи помидор то 2-2.5 сомонӣ паст шавад. ҳоло дар бозор нархи помидор аз 3 то 5-5.5 сомонӣ ва бодринг аз 2 то ба 4 сомонӣ баробар аст. инҷо регистони панҷшанбе буда фурӯшандагони бозор мегӯянд ки бегоҳи рӯзӣ деҳқонон маҳсулоти худро ба фурӯш меоранд. албатта нархи он аз маҳсулоти дохили бозор фарқ мекунад. танҳо бартарӣ дар он аст ки деҳқонон маҳсулоти худро як лухт мефурӯшад. агар чакана фурӯшӣ кунанд пас нархи он аз дохили бозор ки давоми рӯз фурӯхта мешавад фарқе надорад. гузориши Саид Мухтор Саиданвар барои барномаи иттилоотӣ Хабар.